вақте ки ҷаҳони рақамӣ бо майдони ҷанг табдил ёфт, вирусҳо, троянҳо ва фишинг дигар афсона нестанд, балки таҳдиди воқеӣ бар ҳар як дастгоҳанд. мо бетараф намондем. Tcell ва Kaspersky барои эҷоди сипари ноайён вале шикастнопазир муттаҳид шудаанд. Kaspersky Plus ҳоло дар тарофаҳои Салом бе пардохти иловагӣ, ҳимояи комил дар ҳар куҷое ки бошед, Windows, macOS, Android ё iOS. аммо муҳимтар аз ҳама амният аз оила оғоз меёбад. барои кӯдакон Kaspersky Safe Kids, назорати волидайн, филтри контент, геолокатсия, осоишгарӣ барои волидайн, озодӣ барои кӯдакон. ин танҳо муҳофизат нест, ин маъсуният дар давраи вирусҳои рақамист. хуш омадед ба тартиби нави рақамӣ. Tcell ва Kaspersky технологияҳое ки барои онҳо метавон эътимод кард.